ҳар як кӯдак ва навраси гирифтори вируси норасоии масъулияти одам ҳуқуқ дорад, ки дар ҷаҳони бидуни доғгузорӣ ва табъиз, инчунин бо дастгирӣ баробар ба хизматрасониҳо дар самтҳои пешгирӣ, табобат ва дастгирӣ умр ба сар барад. дар якҷоягӣ бо ЮНИСЕФ наврасони аъзои шабакаи Тинерҷайзер кӯшиш менамоянд, ки маҳз чунин ҷавононро барои худ ва дигар кӯдакон бунёд намоянд. Тинерҷайзер бештар аз 300 наврасонро аз Украина, Русия, Қазоқистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон муттаҳид менамояд. дар шабакаи Тинерҷайзер дилхоҳ кӯдак ва навраси аз 10 то 20 солаи гирифтори вируси норасоии масъулияти одам дар баробари дастгирӣ ва донишу малакаҳои нав, инчунин дӯстон ва ҳамфикрони навро низ пайдо намояд. Мадина ва Муҳаммад гирифтори вируси норасоии масъулияти одам мебошанд. баъд аз он ки бо дастгирии ЮНИСЕФ шабакаи Тинерҷайзер фаъолияти худро дар Тоҷикистон соли 2021 оғоз намуд, ЮНИСЕФ ба онҳо кӯмак намуд, ки ба шабака шомил шаванд. аз он давра инҷониб бо кӯмаки равоншинос ва ҳамсолон, онҳо аз номи ҷамъияти наврасони гирифтори вируси норасоии масъулияти одам дар чорабиниҳои бахшида ба баланд бардоштани сатҳи огоҳӣ аз ин беморӣ ширкат варзида ба дигар ҳамсолон ва ҳатто волидони онҳо дастгирии равониро пешниҳод менамуданд. Мадина ва Муҳаммад яке аз иштирокчиёни фаъоли Тинерҷайзер дар Тоҷикистон буда аллакай кӯмакҳои зеринро расониданд. ба 300 нафар ҷавонон ҷиҳати пайдо намудани иттилоот оид ба вируси норасоии масъулияти одам, солимии равонӣ, репродуктивӣ, ҷинсӣ ва ҳуқуқҳо ва ба 52 нафари дигар барои гирифтани машварати онлайн оид ба масъалаҳои солимии равонӣ. ба 25 нафар волидон ҷиҳати аз худ намудани дониш ва малака оид ба ифшои вазъи вируси норасоии масъулияти одам ба фарзандони худ ва ба 18 хизматрасониҳо ҷиҳати таълим гирифтан дар самти ифшои вазъи вируси норасоии масъулияти одам. ин дастовардҳои олӣ танҳо ибтидои кор мебошанд, вале то замоне ки Мадина ва Муҳаммад ва дигар кӯдакони гирифтори вируси норасоии масъулияти одам тавонанд ба таври оммавӣ вазъи худро ифшо намуда бетарсу ҳарос умр ба сар баранд, роҳи дарозеро бояд тай намуд. аммо умедворӣ ҳамеша ҳаст. тавассути муттаҳидшавӣ ва якҷоя амал намудан метавон ҷаҳонро бунёд намуд, ки он таҳаммулпазир, бидуни доғгузорӣ ва табъиз нисбат ба шахсони гирифтори вируси норасоии масъулияти одам мебошад. мо шуморо интизор ҳастем. ба мо ҳамроҳ шавед барои ҳар як кӯдак зиндагии бидуни доғгузорӣ ва табъиз.